درود بر شما. نشر نوبتی برنامه خبری رادیو آزادی مستقیما تماشا دارید. امروز 5 دکبر است و به سرخط مطالب روز توجه کنید. در دوشنبه محکمه دعوای پدر عمر بابوجانов علیه دادستانی کل شروع شد. این جوان 23 ساله ماه سپتامبر سال 2015 بعد یک هفته بیهوشی درگذشت. نوبت به اوریونبانک رسید و چرا اکنون بانکоматҳои اوریونبانک به پول نقد ماندند؟ مشتریان شکایت دارند ولی مسئولان وجود مشکلات مالی را رد میکنند. وزارت داخلی دستور داد پترول به جای نازیرانی را، اما راننده های توجیک کامراهای شهر بی خطر را برای ثبت قانون شکنی در راه کفایه میدانند. کامرا خودش کار کرده است. همون چی همون شرفی که نارشین میکنه خودش جوابش هم میگه که اگه جای وای نیست که. امروز در یکی از دادگاه‌های شهر دوشنبه دعوای ساکنین شهر وحدت علیه دادستانی کل تاجیکستان بررسی می شود. پدر عمر بوبوجانов 23 ساله برای تفتیش بینتیجه پرونده مرگ پسرش ҷуброни ضرر معنوی را طلب دارد. قضیه هلاکت این جوان در ماه سپتامبر 2 سال پیش جنجال برانگیز شد و وزیر کارهای داخلی برای تحقیق حادثه دستور داده بود. مولا رجب یوسفی با تفصیلات بیشتر. دادگاه ناحیه سینای شهر دوشنبه با بررسی دعوای نزدیکانی عمر باباجانov یک ساکن شهر وحدت شروع کرد که 2 سال پیش بعد یک هفته بازداشت درگذشته بود. پیوندان عمر باباجانov از دادستانی کل تاجیکستان برای تفتیش غیر ثمره بخش و بی‌حاصل حدود 350,000 سامانه ҷуброни ضرر معنوی طلب کردند. آنها همچنین تقاضا کردند که عاملان مرگ پسرشان بازداشت و به جوابگری کشیده شوند. عمر باباجانov دانشجو یکی از دانشگاه‌های پترزبورگ روسیه که به ادعای نزدیکانش گویا از سوی ماموران پلیس برای ریش داشتن لطوکوب شده است، ماه سپتامبر سال 2015 بعد از یک هفته بیهوشی در بیمارستان درگذشت. مسئولان ائتلاف ضد شکنجه در تاجیکستان میگویند دعوای ҷуброни ضرر معنوی برای تفتیش غیر ثمره بخش در تجربه دادگاهی در تاجیکستان بار نخسته است. در پی مرگ عمر بابوجانov در 2 سال قبل دادستانی کل تاجیکستان پرونده باز کرده تحقیق قضیه را رمضان رحیمزاده وزیر امور داخلی تاجیکستان تحت نظارت گرفته بود. از جمله آن وقت رمضان رحیمزاده برای تحقیق حادثه گروه فوری تفتیشاتی تأسیس داد ولی بعدا درباره نتیجه های این تحقیقات گزارش نشد. در حالی که خانواده عمر بابوجانov ادعا دارند که او برای ریش مورد لطکوب قرار گرفته بعدا در بیمارستان درگذشت، در صحبت های جداگانه برخی از ماموران پلیس شهر وحدت گفته بودند که گویا عمر بابوجانov شب 28 آگوست سال 2015 در حالت مستی بود و به جویبار بیتانیس حاضر شده از هوش رفت. مشتریان در تاجیکستان از کمبود پول در بانکоматҳо شکایت دارند، اما این دفعه از بانکоматҳои اوریونبانک. این مشتریان میگویند پس از کساد شدن بعضی از بانک‌ها و خالی گشتن خزینه دیگرها برای سری وقت دسترس کردن مزد معاش صورت حساب خود را به اوریونبانک کوچانیدند، ولی حالا نمیتوانند طریق کارت‌هایشان پول خود را از آنجا به مشکل دریافت کنند. شادمانی تیم به نزد چند بانکомат این بانک رفت تا ببیند که پول دارند یا نه. همین حالا ما در مرکز شهر دوشنبه در نزد تلویزیون سفینه قرار داریم و همین حالا از اوریونبانک از بانکомат اوریونبانک ما درخواست کردیم همگی 50 سومانی، اما بانکомат به ما نشان داد که این مقدار مبلغ را ندارد. رادیوی آزادی طی 2 روز اخیر حداقل از 3 مشتری این بانک در منطقه‌های گوناگون کشور به این مضمون شکایت دریافت کرد که در بانکомат‌های این بانک مبلغ کافی وجود ندارد. یک کارمند اداره دولتی که نخواست نامش افشا شود در صحبت با رادیوی آزادی گفت از ماه سپتامبر این جانب بانکомат‌های این بانک عموماً خالی است و آنها در دریافت پول معاش با مشکل دچار می‌شوند. مشتریان دیگری اوریونبانک در شهرهای خوجند و خاروق هم گفتند بسیار وقت بانکомат‌های این بانک پول ندارند. یک مشاهده ما نیز نشان داد که بسیاری از بانکомат‌های بانک در پایتخت پول ندارند، بجز از بانکомат‌های نزد بینای اساسی و اداره فیلیال‌های بانک. اما در اداره مرکزی اوریونبانک در دوشنبه وجود مشکل مالی را در بانک رد کردند. اتابک روزیف یک مسئول بخش اطلاعات و رابطه با جامعه اوریونبانک روز 4 دکبر در صحبت با رادیوی آزادی گفت بانک یگان مشکل مالیوی ندارد و شاید بنابر سبب سر زدن یگان مشکلی تکنیکی همین
ҳамин хел ҳолат рух дода бошад. дар ҳоле ки масъулон мегӯянд бонк ягон мушкили молӣ надорад, як назар ба гузориши аудитии молӣ он кофист ки дида мешавад вазъияти бонк мисли 2 соли қабл нест. бинобар гузориши худи Ориёнбонк ки дар сомонаи расмиаш ҷо дода шудааст, дороиҳои ин бонк танҳо дар соли 2016 нисбат ба соли пеш наздик ба 23 миллион сомонӣ кам шудаанд. бинобар гузориши бонки миллӣ, даромади ин бонк дар ним соли ҷорӣ 54% камтар аз соли гузашта будааст. бепул мондани банкоматҳои бонкро ҳам коршиносон як аломат аз вазъи нохуби бонк медонанд, чун буҳрон дар 2 бонки дигар агроинвестбонк ва тоҷиксодиротбонк маҳз бо ғайб задани пул аз сандуқи банкоматҳояшон шурӯъ шуда буд. Ориёнбонк яке аз 4 бонки бузурги тиҷоратии Тоҷикистон аст ки дар садри он Ҳасан Асадуллозода, додараруси президент ва соҳибкорони пурнуфузи кишвар қарор дорад. Чанде пеш Зарина Раҳмон, духтари раиси ҷумҳурии Тоҷикистон, низ ба сифати муовини раис дар ин бонк ба кор пардохт. рӯ меорем ба мавзӯъҳои ҷаҳонӣ. Кормандони хадамоти амнияти Украина рӯзи 5 декабр Михаил Саакашвили, президенти пешини Гурҷистонро дар Киев боздошт карданд. Садҳо тарафдори Саакашвили ба хотири ҳимоят аз ӯ дар назди хонааш ҷамъ омаданд. Замоне ки Саакашвилиро аз бино ба зур берун оварданд, дар байни фаъолон ва нирӯҳои вижа бархурд ҷараён гирифт. نیروهای امنیتی اوکراین سابق پرزیدنت گرجستان و سابق والی ولایت ادسا میخائیل ساکاشویلی را با اتهام کمک به سازمان جنایی به حبس گرفتند. روز 5 دکبر در عرفه بازداشت، ساکاشویلی از بالای بام منزل زیستش به طرفدارانش مراجعت کرد. من از اوکراینی ها درخواست دارم که از ربودن من جلوگیری کنند. من به ساکنان کیف مراجعت میکنم. به این عمل غیر قانونی راه ندهید. حکومت فساد زده پرزیدنت پوراشنکو را متوقف کنید. اوکراین با خطر مواجه است. آنها قدرت را غصب کردند. صرف نظر از مخالفت پیروانش، افراد نقابپوش ساکاشویلی را از بنا خارج کردند. طرفداران ساکاشویلی سعی نمودند راه کاروان امنیتی با ساکاشویلی بازداشت شده را بگیرند، ولی موفق نشدند. بازداشت او 2 روز پس از گردهمایی بزرگ جنبش نیروی نو زیر سرپرستی ساکاشویلی به عمل آمد. در گردهمایی مسئله استعفای پرزیدنت پوراشنکو مطرح شده بود. ساکاشویلی در سال 2015 والی ولایت ادسا اوکراین تعیین شده بود. آخر سال 2016 او به استعفا رفت و ابراز داشت که به او امکان ندادند بازسازی را راه اندازی کند. барномаро идома медиҳем. рӯзи душанбе собиқ раиси иттиҳоди журналистони қазоқистон Саидқозӣ Матаев баъди 16 моҳи ҳабс аз зиндон озод шуд. ӯро бо дуздии амволи давлат муттаҳам мекарданд, вале ин рӯзноманигори 63 сола то охир ҷурмро эътироф накард. Матаев бар ин назар аст ки муҷозоташ ҷилои сиёсӣ дорад. ӯ моҳи октябри соли гузашта ба муддати 6 сол аз озодӣ маҳрум шуд. ба қавли додситонӣ, Матаев сармояи фармоиши давлатиро ки мебоист дар расонаҳои давлатӣ масраф шавад, бо ҳадафҳои дигар истифода бурдааст. моҳи апрели имсол Матаев мавриди афв қарор гирифт ва ҳукми ӯ 2 солу 8 моҳ кӯҳӣ шуфт. баъдан Матаев ба Кумитаи зидди шиканҷаи Созмони милали Муттаҳид муроҷиат кард ки низоми маҳбасҳои Қазоқистон вазъи ногувори саломатии ӯро нодида мегирад. дар Тоҷикистон низ 8 соли пеш шӯрои васоити ахбори оммад таъсис ёфт ки баҳсҳои рӯзноманигорон бо расонаҳо ва қазияи алоҳидаи журналистонро то ба марҳилаи додгоҳӣ нарасонида ҳал мекунад. дар охири ҳафтаи гузашта дар ҷаласаи солонаи шӯро Шаҳло Акобир ва раҳбари он интихоб шуд. Хуршеди Атовулло, раиси инака собиқи шӯро, дар ин ҷаласа гуфт, дар тӯли 2 соли гузашта дар баробари журналистон аз мақомҳои додгоҳӣ ба онҳо шикоятҳо расидааст. шӯрои васоити оммаи Тоҷикистон дар соли равон 16 шикояти марбут ба нақзи меъёрҳои ахлоқӣ аз сӯи расонаҳо ва рӯзноманигорони алоҳидаро баррасӣ кардааст. аъзои ин шӯро мегӯянд, асосан журналистон ва васоити ахбори омма ҳангоми баҳси лафзӣ аз меъёрҳои ахлоқӣ берун мераванд ва ҳамдигарро на танҳо дар матолиби расонаҳо, балки дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳам таҳқир мекунад. чанд пеш нашрияи пайк дар бораи 2 журналист Раҷаби Мирзо ва Азизи Нақибзод дар шакли таҳқиромез мавод нашр намуд. мо мехоҳем ки ба чунин таҳқирҳо ва таҳдидҳо роҳ дода нашавад. бо афзоиши даъвоҳои додгоҳӣ бар зидди журналистон соли 2009 таҳти сарпарастии Созмони амнияту ҳамкории Аврупо шӯрои васоити омма таъсис ёфт.
шурӯъ аз он вақт аъзои ин шӯро ки аз намояндагони матбуоти ғайриҳукуматӣ иборат аст кӯшиш мекунанд низоъҳоро то ба додгоҳ нарасонда ҳал кунанд. мо бо ширкати додрасо аз ҳар минтақаи тоҷикистон 2 конференс ташкил карда ба онҳо фаҳмондем ки бо кадом роҳ шӯро метавонад барои ҳалли ин баҳсҳо кӯмак кунад. ин дафъа мавзӯи меҳварии нишасти шӯро буҳрони матбуоти чопӣ дар тоҷикистон буд ки 3 сол инҷониб идома дорад. нашрияҳои давлатӣ мушкилоти молӣ надоранд, зеро ниҳодҳо ва вазоратҳои тоҷикистон иҷборан ба ин ҳафтаномаҳо обуна мешаванд. аммо бештари нашрияҳои хусусӣ дар вазъи буҳронӣ қарор доранд ва бархе аз онҳо бинобар камбуди маблағ аз нашр боз монданд. рӯзномаҳо наметавонанд хароҷоташонро пӯшонанд, чунки бинобар буҳрони молӣ қимати маҳсулот барои чоп, яъне коғазу ранг боло рафтааст. аз сӯи дигар ҳафтаномаҳо наметавонанд бо расонаҳои интернетӣ рақобатпазир шаванд, зеро хабарҳои онҳо то нашри рӯзнома кӯҳна мешавад. барои тағйири муҳтавои нашрияҳо ва ҷолибтар кардани он мутахассис ҳам намерасад. фирори мутахассисон бо шурӯи буҳрон оғоз ёфт. ҳамон замон онҳо фаҳмиданд ки дигар мисли пештара намешавад ва касбро тарк карданд. бархе кори худро дар расонаҳои давлатӣ идома доданд, чун ба ҳар ҳол даромади устувор доранд. бале, шояд маблағ чандон зиёд нест, вале онҳо қаноат мекунанд. баъзеҳо комилан касбашонро иваз карданд, яъне аз журналистика рафтанд, намехоҳанд дар ин соҳа кор кунанд. баъзе ҳатто кишварро тарк намуданд. ба ҳар ҳол таҳлилгарон умед мебанданд ки буҳрон чанд сол баъд ба поён мерасад. ҳатто агар баръакси тамоилҳои ҷаҳонӣ матбуоти чопӣ дубора фаъолияташро барқарор кунанд, мушкили камбуди мутахассисон аз байн намеравад, зеро дар гумон аст ки журналистони собиқадор ба касби худ баргарданд. то куҷо насли нав мехоҳад ба ин шуғли камдаромад рӯ биёрад, ҳанӯз ҳам саволи беҷавоб аст. агар шумо ин шабу рӯз дар кӯчаҳои шаҳри Душанбе нозирони роҳро набинед, ҳайрон нашавед. минбаъд полиси роҳро патрулҳои махсус иваз мекунад. ин патрулҳо мисли кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ дар як ҷой истода мошинҳоро манъ намекунанд, балки бо нақлиёт мегарданд ва дар ҳолати мушоҳидаи қоидавайрокунии ҷиддӣ мошинро боз медоранд. аммо таври ҳамкорони мо мегӯянд вокуниши ронандаҳои тоҷик ба чунин тасмими вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон якранг набудааст. рӯзи душанбе дар хиёбонҳои марказии пойтахт ки аз ҳама нозири бештар дар ин ҷода буд, танҳо аҳёнан гаштугузори мошинҳои нозиронро дидан мумкин буд. бархе аз ронандаҳо ҳам аз кам шудани нозирони роҳ ба гуфтаи худашон нафаси тоза мегиранд. ба гуфтаи онҳо будани камераҳои назоратӣ дар шаҳр кофӣ аст ва онҳо ҳаракати нақлиётро сабт мекунанд. ҳаяка ҷое ки камера аст гайда дар кор несохам дедам. камера худш кор карди сохам. Чи гаму шофёре ки нарушение мекуна, худш ҷавобшон мега ака. Агон ҷои вай нест ака. аммо мисол мо нарушение мекунем. аммо камера нигоҳ дора ака. Чизи назорати ай болош шага. дар растани 5 километр 6 ҷода гаи чи дар кора? Да як ра. Мисол да тамоми ҷаҳон ака, тамоми ҷаҳон да ҳамин раҳои мисол протокол я ҳама ҷода патрул неместа, мошинои гаи мисол рафтеста нарушение кар ман мекуна, ҷарима мекуна, ша рафтеста. Яки бино ҳар як қадам да истодаган подряд ман кардеста. мақсадшон маълум ай ҳамада. бархе дигар аз ронандаҳо вуҷуди нозиронро кафили таъмини амнияти роҳ дар ҷодаҳои шаҳр медонанд. аяк ҷиҳат буданашон хубай барои бетартибӣ навҷавоно бисёр соза кардан памех бисёр мешавад. мисол коригарои давлатӣ да мисол дар дуруни шаҳр бисёри бад памех мекарданд. масъулони вазорати корҳои дохилӣ мегӯянд, патрулҳо ҳам ҳақ доранд нисбати ронандагони қоидавайронкун санад тартиб диҳанд. кӯчаву хиёбонҳои шаҳри Душанбе дар чанд соли ахир пур аз нозирони роҳ буд. онҳо дар баробари будани дурбинҳои назоратии шаҳраки бехатар мунтазам ронандагонро боздошта ҳуҷҷатҳояшонро тафтиш мекарданд. аз як тараф зиёд будани кормандони бозрасии автомобилӣ дар роҳҳо ба хотири таъмини амнияти сокинон гуфта шавад, аз тарафи дигар ҳамчун манбаи фасод ҳамеша сӯи онҳо ангушти ишора равон буд. шодмониятим, мулло Раҷаб Юсуфӣ, Озодӣ, Душанбе.
ин гузориши охир дар барномаи имрӯз буд, вале агар хостед хабару гузоришҳои бештар аз инро мутолиа кунед, пас ба сомонаи мо www.ozodi.org ворид шавед. наворҳои мо дар озоди видео канали махсус дар YouTube гузошта мешавад. бо сипос ба ҳар яки шумо ва то мулоқоти фардо. худо нигаҳдоратон бошад.